Бинандагони азиз, ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 16 март аст ва ман, Шаҳло Гулхоҷа, дар бахши мустақим дар хидмати шумо ҳастам. Дар 15 дақиқаи баъдӣ атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Коронавирус дар Ӯзбекистону Қазоқистон роҳҳоро баст. Акнун рафтуомади тоҷикон ба хориҷ ва дохил душвор шуд. Ҳукуматдорои Тоҷикистон хоҳиш мекунем, ки ҳамин чораро бинанд. Беҳад вазъияти мардуми тоҷик дар граница безеб. Баъди 10 солаҳо поккорӣ мекунанд. Тоҷикистону Ӯзбекистон ба тоза кардани канали калони Ҳисор шурӯъ намуданд, то ин ки Сурхандарё оби кофӣ бигирад. Ҷои хоб, хурду хӯрок аз тарафи мо ташкил карда шудааст. Меҳмонон мана кора нағз бурда истоданд. Ва раиси Шӯрои Федератсияи Русия аз Вазорати корҳои дохилии ин кишвар хост, ки тавассути имтиҳони забони русӣ пулситонӣ аз муҳоҷиронро бас кунанд. Рӯзи 16 март Ӯзбекистон хабар дод, ки шумораи гирифторони бемории COVID-19 дар ин кишвар ба шаш нафар баробар шуд. Дар ин ҷумҳурии Осиёи Марказӣ аввалин ҳодисаи гирифторӣ бо COVID-19, ки ангезаи он коронавирус мебошад, рӯзи 15 март эълон шуда буд. Ӯзбекистон марзҳояш бо кишварҳои ҳамсояро баста, рафтуомади заминиву ҳавоиро манъ кард. Чунин вазъият нақшаҳои шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Тоҷикистонро ба ҳам зад. Ҳамкорони мо аз гузаргоҳи Пахтаободи шаҳри Турсунзода дидан карданд ва ин гузоришро фиристоданд. Маъруф Неъматови 45сола, сокини шаҳри Турсунзода, ният дошт барои ширкат дар тӯи арӯсии хоҳараш ба Ӯзбекистон сафар кунад. Баъди чанд соати интизорӣ аз марзи Тоҷикистон бо Ӯзбекистон дар гузаргоҳи Пахтаобод ноумед аз роҳаш баргашт. Акнун тӯи хоҳарам, ки дар Ӯзбекистон барпо мешавад ва мо ҳам интизораш будем, бидуни мо мегузарад. Вале дастур дастур аст ва мо бояд онро иҷро кунем. Мисли Маъруф, дар гузаргоҳи Пахтаобод, воқеъ дар шаҳри Турсунзода, рӯзи 16 март даҳҳо шаҳрванди Тоҷикистону Ӯзбекистон аз ду тараф аз имкони сафар ба кишварҳои ҳамдигар маҳрум шуданд. Ба далели ошкор шудани мавридҳои гирифторӣ ба бемории коронавирус, мақомоти Ӯзбекистон марзҳояш бо кишварҳои минтақа, аз ҷумла бо Тоҷикистонро баст. Мақомоти ин кишвар рӯзи 15 март нахустин ҳолати гирифтор шудани шаҳрвандони ин кишварро ба вируси хатарноки COVID-19 тасдиқ карданд ва шумори гирифторони ин вирус рӯзи душанбе ба шаш нафар расид. Дар пай мақомоти Ӯзбекистон тадобир ҷиҳати ҷилавгирӣ аз густариши коронавирусро шадид кард. Зоя, шаҳрванди Молдовия, ки дар Тоҷикистон кору зиндагӣ дорад, бо хонаводааш барои тамдиди муҳлати иқомат бояд марзро убур мекард, аммо ба ӯ ин иҷозаро надоданд. Мо интизор мешавем. Акнун меравем, аз мақомот мепурсем, ки масъалаи муҳлати иқомати мо чӣ мешавад ва мо бояд чӣ кор кунем. Ба шаҳрвандони аз Ӯзбекистон баргашта марзбонон гуфтаанд, ки ин муқаррарот дасти кам барои 20 рӯз ҷорӣ шудааст. Гулнора Қузиева, шаҳрванди Тоҷикистон, ки аз Ӯзбекистон баргашт, гуфт, барои бозгашт ба ватан ҳеҷ мушкиле надошт. Инҷа ба вай шавад, ҳаминҷа зиндагӣ бошад. Одами Тоҷикистона гузашта иста, фуқарои Ӯзбекистона намонда иста. Ӯзбекистон кишвари дуввуми Осиёи Марказӣ аст, ки дар қаламрави он вируси хатарнокро сабт кардаанд. Мақомоти ин кишвар эълон кард, ки аз рӯзи душанбе иртиботи ҳавоӣ ва заминӣ бо кишварҳои дигар ва вуруди хориҷиҳо ба Ӯзбекистон манъ карда мешавад. Парвози ҳавопаймоҳо миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон аз рӯзи 16 март ба муддати 2 ҳафта қатъ шудааст. Дар ҷумҳурии дигари Осиёи Марказӣ, дар Қазоқистон, рӯзи якшанбеи 15 март вазъи фавқулода ҷорӣ шуд. Қарори нав аз имрӯз ба иҷро даромад. Мақомоти Қазоқистон мегӯянд, дар ин муддат кори марказҳои бузурги тиҷоратӣ маҳдуд шуда, фаъолияти марказҳои дилхушӣ, театру намоишгоҳҳо, бозиҳои варзишӣ ва маросими ёдбуд муваққатан манъ мегардад. Ҳамчунин раво ба ин кишвар маҳдуд карда мешавад. Дар Қазоқистон нӯ ҳолати гирифторӣ ба вируси корона сабт шудаву 1000 нафар таҳти карантин қарор доранд. Эълони вазъи фавқулода ва баста шудани марзи Қазоқистон садҳо муҳоҷири тоҷики озими ватанро саргардон кардааст. Ҳукуматдорои Тоҷикистон хоҳиш мекунем, ки ҳамин чораро бинанд. Беҳад вазъияти мардуми тоҷик дар граница безеб. Дар ҳамин ҳол, аз сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки аз мушкили шаҳрвандони Тоҷикистон дар марз бо Ӯзбекистон огоҳанд ва дар ин робита кор карда истодаанд. То ҳанӯз маълум нест, ки чӣ теъдоде аз муҳоҷирони тоҷик дар марз банд мондаанд. Ҳарчанд густариши коронавирус ба таври фаврӣ боиси баста шудани марзҳои байни кишварҳо гардид, аммо ҳамкориҳо зарар надиданд. Аз ҷумла бо талоши муштараки Тоҷикистону Ӯзбекистон ин шабу рӯз поккории канали Ҳисор, ки даҳҳо километрро дар бар мегирад, идома дорад. Қарор аст, ин канал то 2 моҳи дигар аз гили зиёд тоза карда шавад. Барод Юсуфӣ ҷараёни поксозиро ба навор гирифт. Тақрибан дар 30 соли ахир барои нахустин бор канали калони Ҳисор ба таври куллӣ тоза карда мешавад. Ин иқдомро мақомоти масъули Тоҷикистон бо ҳамсоя кишвари Ӯзбекистон дар асоси як созишномаи муштарак роҳандозӣ карда истодаанд. Ӯзбекистон барои анҷоми ин кор нӯҳ экскаватор ва хароҷоти сӯзишворӣ ва коргаронро фиристодааст. Бо дастгирии директори агентии беҳдошти замин ва раёсати байниноҳиявии Ҳисор ҷои хуб, хурду хӯрок аз тарафи мо ташкил карда шудааст. Меҳмонон мана кора нағз бурда истоданд. Ҳоло канали калони Ҳисор дар як сол то 170 миллион метри мукааб об интиқол медиҳад. Масъулон мегӯянд, пас аз тоза кардани куллӣ имкон ҳаст ҳаҷми интиқоли об аз тариқи канали калони Ҳисор то 200 миллион метри мукааб дар сол афзоиш ёбад. Дар охири канал, дар пикети 499,70, мо обпарто дорем. Об бо дарвозаҳо дар дарёи Қаратоғ мепартоем. Ин об бо дарёи Қаратоғ ва дарёи Тупаланг, Шеркент якҷоя шуда, ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон мегузарад. Канали калони Ҳисор, ки аз дарёи Душанбе сарчашма мегирад, 10 000 гектар дар қаламрави вилояти Сурхандарёи Ӯзбекистон ва 15 000 гектар дар водии Ҳисорро обёрӣ мекунад. Ҳамчунин манбаи оби ошомидании сокинони деҳоти шафати ин канал мебошад. Об фарох мешавад, метавонем, ки мана ҳамсояро овтем. Ба ҷои 31 куб мебастанд, ана 40 куб, 45, 50 куб гунҷоиш метиҳӣ. Беҳад фоидаи калон дорӣ ҳамада. Канали калони Ҳисор ҳудуди 50 километр тӯл дошта, бунёди он соли 1940 оғоз шуда, соли 1942, замони авҷи Ҷанги Бузурги Ватанӣ, мавриди истифода қарор гирифтааст. Ин канали бузург бо нерӯи дасти ҳудуди 1500 нафар коргар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз феврали соли 1941 ҳудуди 25 ҳазор коргар аз Ӯзбекистон ба таври ҳашар канда шуда, замони Шӯравӣ махсусан барои ниёзмандиҳои кишоварзони Ӯзбекистон бо об истифода мешуд. Бинандагони азиз, то ин лаҳзаи барномаи хабарӣ мо ба шумо дар бораи баста шудани марзҳои Ӯзбекистону Қазоқистон бинобар вируси COVID-19 ва дармондани садҳо муҳоҷирони тоҷик дар марз гузориш додем. Ҳамчунин аз он гуфтем, ки баъди тақрибан 13 сола поккории канали Ҳисор оғоз шудааст. Ҳоло як огаҳӣ пахш мешавад ва баъди он баҳси Валентина Матвиенкоро бо Вазорати корҳои дохилии Русия вобаста ба муҳоҷирон пешниҳоди шумо мекунем ва ҳамчунин матлабе хоҳем дошт аз намоишгоҳи қолинҳои афғонӣ дар Душанбе. Моро пайгирӣ кунед. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Имтиҳони забондонии муҳоҷирони корӣ дар Русия мояи баҳси тунд ва интиқод аз шеваи бархурд бо муҳоҷирон дар Шӯрои Федератсия, палатаи болоии парлумони Русия шуд. Дар Русия, бино ба иттилои мақомоти ин кишвар, беш аз 1 миллион нафар муҳоҷири кории тоҷик фаъолияти худро тавассути патент роҳандозӣ карданд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров раду бадали вакилони Шӯрои Федератсия ва мақомдорони русро назорат мекард ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Хуб, нахуст бигӯ, ки мавзӯи имтиҳонсупории муҳоҷирон дар иҷлосияи шӯро чӣ гуна пайдо шуд ва вакилон ба мақомот чӣ дастур доданд? Салом, Шаҳло. Дар иҷлосияи ахир Валентина Матвиенко, раиси Шӯрои Федератсия, ҳангоме ки тарҳи як тағйирот ба қонун дар бораи шаҳрвандии Русия матраҳ мешуд, ба тундӣ аз кори мақомоти муҳоҷирати кишвараш интиқод кард. Мояи интиқоди Матвиенко талаби имтиҳонсупорӣ аз забони русӣ шуд, ки ҳар боре муҳоҷирони патент бигиранд, маҷбуранд аз нав имтиҳон бидиҳанд. Дар толори Шӯрои Федератсия Игор Зубов, муовини вазири корҳои дохилаи Русия, ҳузур дошт, ки ӯ масъалаи муҳоҷиратро дар ин вазорат роҳбарӣ мекунад ва Матвиенко хитоб ба ӯ дар робита ба масъалаи такрор ба такрор имтиҳон супурдани муҳоҷирон гуфт: Игорь Николаевич, надо еще посмотреть. Игорь Николаевич, зарур аст ба чӣ гунагии дар амал татбиқ шудани қонунҳо таваҷҷӯҳ кунем. Шаҳрвандони Беларус, Украин ва дигар давлатҳо, ки ба кишвари мо меоянд, патент мегиранд. Нафаре барои 3 моҳ, дигарон барои як сол. Ва ҳар боре ки онҳо патент мегиранд, маҷбуранд аз нав имтиҳони забони русӣ супоранд, аз нав аз ташхиси тиббӣ гузаранд, ҳолон ки баъзеи онҳо солҳои дароз ин ҷо кор мекунанд. Ба фикрам, ин ҷо касе тиҷорат карда истодааст, чун гузаштани ин марҳилаҳо нархи хеле гароне доранд. Одамон маҷбуранд рубли бисёре пардохт кунанд. Зарур аст, ки аз ин таҷриба даст кашем. Законодательно что-то мешает, скажите. Абдулло, тавре дар боло ишора кардӣ, ки муовини вазири корҳои дохилаи Русия дар толор ҳузур дошт, вокуниши ӯ чӣ гуна буд ба интиқоди Матвиенко? Шаҳло, дар оғоз вақте Матвиенко аз Игор Зубов, намояндаи Вазорати умури дохила, пурсид, ки медонад нархи имтиҳони забони русӣ чанд аст, Зубов посух дод, ки не. Матвиенко дар ин ҳол ишора кард, ки чӣ гуна ӯ соҳаи муҳоҷиратро раҳбарӣ мекунад, аммо ин иттилоъро дар даст надорад. Раиси шӯро гуфт, баъзе ниҳодҳо имтиҳони муҳоҷиронро ба як бизнес табдил додаанд. Он получает. Акнун тасаввур кунед, ки ин 5000 барои як муҳоҷир чӣ маъно дорад. Онҳо меоянд, дар беҳтарин ҳолат 15 000 рубл маош мегиранд, гоҳо 10 000 рубл, бархе аз ин бештар, ва ӯ маҷбур аст, ки такроран ҳангоми гирифтани патент 5000 рубл пардозад. Ин пулҳо ба ҷайби кӣ меравад, Игор Николаевич? Тартиботро ҷорӣ кунед ва ба Шӯрои Федератсия гузориш диҳед, ки кай ин таҳқир дар нисбати муҳоҷирон хотима меёбад. Агар қонунҳо монеи ин коранд, ба мо гузориш диҳед. И специалистов с высшим образованием. Абдулло, пас аз ин интиқодҳо мешавад сабукӣ дар ҳуҷҷатгузории муҳоҷиронро дар Русия интизор буд? Шаҳло, медонед, дар Русия хеле кам иттифоқ меафтад, ки масъалаи муҳоҷират ба ин ҷиддият баррасӣ шавад. Муҳоҷирони кории тоҷик аз соли 2013 ин ҷониб барои ба даст овардани патент бояд аз забони русӣ имтиҳон супоранд ва аз ташхиси тиббӣ гузаранд. Ин аст, ки як қисмате аз муҳоҷирон тавони молии пардохти пули имтиҳон ва ташхиси тиббиро надоранд ва аз ин рӯ бидуни санад кор мекунанд ва мавриди тамаъҷӯии пулис ва зимни тафтишоти саросарӣ аз Русия ихроҷ мешаванд. Аз ин рӯ душвор аст ҳоло гуфтан, ки чӣ мешавад, вақт нишон медиҳад. Хуб, ногуфта намонад, ки феълан беш аз 270 ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон аз Русия ихроҷ шудаву аз ҳаққи вуруд ба ин кишвар маҳрум ҳастанд. Сипос, Абдулло, барои суҳбат. Қолинҳои афғонӣ, ки дар ҷаҳон шӯҳратёранд, охири ҳафтаи гузашта дар як намоишгоҳе дар Душанбе ба маърази тамошо гузошта шуданд. Ҳарчанд ин қолинҳо арзон нестанд, аммо харидори зиёд доранд. Сирри маҳбубияти ин қолинҳоро масъулони намоишгоҳ ба ҳамкори мо Амриддин Олимов гуфтанд. Хуҷарушно меша меган, ира дар Мазор Шариф мебофанд, аксаран мардуми Мазор дар вулусволии Давлатобод. Абдулаҳмад Сидиқ ин қолинҳоро аз Афғонистон барои намоиш ва фурӯш ба Тоҷикистон овардааст. Намоишгоҳи қолин ва сӯзании Афғонистон рӯзҳои 14-15 март дар яке аз меҳмонхонаҳои Душанбе баргузор шуд. Меҳмонони намоишгоҳ тавонистанд ба санъати қолинбофии кишвари ҳамсоя аз наздик шинос шаванд. Инҷа қолинои Мазори Шариф аст, тарафи шамоли Афғонистон, қолинои Кобул аст, қолинои Ақча аст, қолинои Фориёб аст. Тамом манотиқе ки дар Афғонистон мо зиндагӣ мекунем, санъати қолин аст ва дар инҷа дар намоиш мондем қолини Ҳирот дар Абдулаҳмад тақрибан 8 сол боз қолинҳои Афғонистонро ба Душанбе меорад. Ӯ ин ҷо мағозаи қолинфурӯшӣ ҳам дорад. Бартарии ин қолинҳоро дар табиӣ будани онҳо медонад. Ба гуфтаи Абдулаҳмад Сидиқ, аз соли 2014, баъди берун шудани нерӯҳои Амрико аз хоки Афғонистон, сармоягузорӣ ба ҳунари қолинбофӣ коҳиш ёфт ва мушкилӣ дар марз бо Покистон ҳам содироти қолинҳои афғониро ба кишварҳои хориҷ мушкил кард. Масъулони намоишгоҳ умед доранд, Тоҷикистон метавонад василае барои ба бозори ҷаҳонӣ роҳ ёфтани ин қолинҳои серхарид дар хориҷи кишвар шавад. Ва баъзе аз ширкатҳои мобилии Тоҷикистон 15 март бо фиристодани паёмаке ба муштариёни худ хабар доданд, ки аз оғози моҳи май 80 дирам пули иловагӣ ё пардохти ҳатмии ҳармоҳа ситонида нахоҳад шуд. Аз соли 2015 ба ин тараф аз соҳибони ҳар як симкорт дар як моҳ 80 дирам ситонида мешавад. Бинандагони азиз, тафсилоти ин хабарро шумо чун ҳамеша метавонед дар вебсайти Радиоозодӣ зери нишонии cw.ozodi.org пайдо кунед. Ҳамчунин то рӯзи гузашта, яъне фардо, шумо метавонед навору гузоришҳои рӯз дар Озодӣ Видео, канали Радиоозодӣ дар Ютуб бубинед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасанд. Ман шуморо фардо дар навиди бомдодӣ мунтазирам. То фардо, худо нигаҳдор.